نه اینستا королевай ман чё кади сози хубӣ биё я оғушит бигирам нима ҷер бара исипчики баҳрдӣ наҷо ёфти бо чи времена охи беремена ҳомила не биғиз биё танжон бигид дами вақти кризис буда ки ягон сафеда дар калаи ман назанам ба наган ки аз сиёсафед ман агиҷо медонам ки те дар вақти пиёнӣ биғиз мешаяй Tu medoni nemidi palasay ra. Ma raftum ma kordo. мерем денка мекунем била хоз бубрам денка кинам бо ягон гулдои сиёҳира мебинам меган ани худа ками сиёҳ била кошки сафед мешидум хая бор паднимиш каму кудаги ҷоя калаи ма бо қафум гардан Почаша қафиди. бе очай дургуза наги бачаи ман нест бачаи ман мебудоли ота мегу Охёли одамода ман майдакишон медонам, алиса пайши пожалуйста одам ай гардан поён ҳомиладор